Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ва шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаед доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. топови ҷангори вазни нимёна UFC Стивен Томпсон гуфт ки аз муҳориба зидди Шавқат Раҳмонов чӣ интизор аст. ман боварӣ надорам ки Шавқат бо ман дар стойка ҷангидан мехоҳад. фикр мекунам ки ӯ кӯшиш мекунад ки маро ба замин афтонад, аммо ӯ аз он шахсоне ҳаст ки рақибони худро фавран шикаст додан мехоҳад ва ин чиз ба ман писанд аст, чунки ман намехоҳам ки рақиб маро ба замин афтонда дар он ҷо идора кунад. хубтараш маро фавран шикаст диҳанд, аз оне ки дар замин идора кунанд. ҳиссиётҳои беҳтарин ҳамон вақте аст ки баъди муҳориба ту ба як азоб ҳаракат мекунӣ ва одамо ба ту нигоҳ карда мегӯянд ки ин шахс шаби гузашта чӣ корҳоро паси сар кардааст. ин чунин ҳиссиёт ҳаст ки ту дар ҷанги ҳақиқӣ будӣ ва зинда мондӣ. ана ман аз муҳориба зидди Шавқат чӣ интизорум, гуфтааст Томпсон. хотиррасон мегӯям ки муҳориба байни Шавқат Раҳмонов ва Стивен Томпсон аллакай рӯзи 17 декабр дар турнири UFC 296 баргузор мегардад ва ғолиби ин муҳориба бо эҳтимоли калон яке аз довталабони асосӣ барои камарбанд шуда метавонад. ногуфта намонад ки Шавқат Раҳмонов рекорди бебохт 17-0 дорад ва ӯ ҳамаи ғалабаҳои худро фавран ба даст овардааст. 8 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва 9 ғалабаи дигар бо тариқи сабмишен ва бисёриҳо боварӣ доранд ки ӯ чемпиони вазни нимёна мешавад. топови ҷангори вазни сабук UFC Арман Царукян шаби гузашта интервюи калон дод ва дар ин интервю гуфт ки бо соҳиби камарбанди BMF Ҷастин Гейҷи ҷангидан мехоҳад. биён суханҳои Арманро гӯш мекунем. Гейҷи бояд ки ин муҳорибаро қабул кунад, бо ки ӯ боз бояд ки муҳориба гузаронад, ё ин ки ӯ муддати 1 сол муҳорибаи унвониро интизор мешавад. мо бо ӯ метавонем ки барои камарбанди BMF ҷангем. чаро ки не? ӯ пул кор мекунад ва ман ҳам пул кор мекунам. ӯ шахси ба худ боварӣ доштааст. барои ҳамин ӯ бояд ки ин муҳорибаро қабул кунад ва пули хуб кор карда камарбанди BMF-ро ба ман диҳад, гуфтааст Царукян. ҳамчунин бояд қайд кард ки баъди ғалаба дар муҳориба зидди Бенил Дарюш, Арман Царукян дар рейтинги вазни сабук 4 зина ба боло рафта ҷои 4-умро ишғол кард. ана Бенил Дарюш бошад 3 зина ба поён фаромад ва ҷои 7-умро ишғол кардааст. ва дӯстон, боз як чизе аз ҳама аҷиб ин аст ки ягон ҷангвари топ 15 вазни сабуки UFC айни замон муҳорибаи таъиншуда надорад. аз чемпион сар карда топ 15-ум рақами рейтинг, берақиб ва муҳорибаи таъиншудаанд. довталаб барои камарбанди вазни нимёна UFC Колби Ковингтон шаби гузашта эълон карда гуфт ки Ҳамза Чимаев аз ӯ тарсида гурехт вақте ки ба ӯ муҳориба пешниҳод карданд. онҳо муҳорибаи маро бо Ҳамза Чимаев ташкил кардан мехостанд, аммо ӯ масхарабоз аст ва ӯ аз ман тарсида ба вазни миёна гурехт. ин кори хеле нохуб аст, чунки аз пушти ӯ шуда бозгашти ман ин қадар вақти зиёдро гирифт. ба фикри шумо, агар ки ман муҳорибаҳоро қабул намекардам, муҳорибаҳоро рад мекардам, ташкилоти UFC ба ман муҳорибаи унвонӣ медоданд? албатта ки не. ман ҳамаи муҳорибаҳоро қабул мекардам. Ҳамза Чимаев, Дастин Пориев ва дигар ҷангвароне ки ташкилот ба ман пешниҳод мекарданд ва ҳар дафъа ҷавоби ман ба онҳо бале буд, гуфтааст Ковингтон. дӯстон, оё шумо ба ин суханҳои Колби Ковингтон бовар мекунед ки Ҳамзат барои муҳориба зидди ӯ розӣ нашудааст, ё ин ки ба фикри шумо Ковингтон дурӯғ мегӯяд? метавонед фикротонро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.